тамошобинон азиз, ин лаҳза сайре дорем дар осорхонаи миллии Тоҷикистон доир ба намоиши созҳои мусиқии тоҷик муаррифгари фарҳанги миллӣ. воқеан тоҷикон таъриху фарҳанги бостонӣ доранд ва созҳои мусиқии мардуми тоҷик низ таърихи бостонӣ дошта, хеле гуногунамуд ва рангин буда. дар осорхонаи миллии Тоҷикистон намунаҳои гуногуни созҳои мусиқии миллӣ ҳифзу муаррифӣ карда мешаванд. ва пеш аз ҳама бояд доир ба таърихи созҳои мусиқии тоҷик мо ёдовар шавем, ки натиҷаи ҳафриётҳои бостоншиносӣ, натиҷаи заҳмати бостоншиносон якчанд намунаҳои осори бостоншиносиро доир ба созҳои мусиқии тоҷик падид оварданд, ки якчанд акси онҳоро мо дар намоиши мазкур дида метавонем. яъне кашф гардидани намунаҳои гуногуни рубобҳо дар сангнигораҳо, яъне петроглифҳои деҳаи лангари ноҳияи ишкошим, ки бо номи кӯҳи рубобҳо машҳур аст, дар яке аз аксҳо мо мушоҳида менамоем, ки тибқи маълумоти бостоншиноси машҳур Ранов ба асри яки мелодӣ мансубанд. дигар тасвироте ки мебинем, сози мусиқии буқ, сози нафаси буқ дар деворнигораи панҷикенти қадим мансуб аст. ин ҳам мансуб ба асрҳои 5-8 милодӣ мебошад. ва дигар созҳои мусиқие ки дар деворнигораҳои устурушан, яъне руд ва чанг, дар деворнигораи ҳулбук бо номи рубоби камонӣ ва чанг тасвир ёфтанд, инҳо низ мансуби асрҳои меонанд, яъне тасвиротҳои устурушан мансуби асрҳои 7 ва тасвиротҳои ҳулбук мансуб ба асрҳои 9 мебошанд, ки доир ба таърих бой будани таърихи фарҳанги мусиқии тоҷик ва маъмул будани созҳои мусиқии тоҷик дар давраҳои гуногуни таърихӣ шаҳодат медиҳанд. қадимтарин созҳои мусиқии наёи устухонӣ дар осорхонаи миллии Тоҷикистон мебошанд, ки аз устухони фил сохта шуданд ва мансуб ба асрҳои 3 то милод мебошанд. ва тоҷикон аз қадим дигар намуд созҳои мусиқии гуногун аз қабили сурнай, най, тутак ва ғайраро истифода мебурданд, ки дар инҷо мо онҳоро мушоҳида мекунем. дигар созҳои мусиқии қадимаи тоҷикон ин буқ, говдум бо номи качкарнай, карнай ва шайпур мебошанд, ки чуноне ки дар ибтидо ёдовар шудем, сози мусиқии буқ ки эҳё гардидааст аз ҷониби мисгари шаҳри Истарафшан усто Мирзо Мансуров, ин созҳои мусиқӣ дар асоси ёдгории таърихи Тоҷикистон эҳё карда шуданд. дигар намуди созҳои мусиқии мардуми тоҷик, созҳои торӣ, намудҳои гуногуни дутор ба шумор меравад. қадимтарин сози мусиқии дутори мо мансуб ба асри 19 аст, ки аз деҳаи понғози ноҳияи Ашт соли 1965 ҷамъоварӣ шудааст. ва инҷо мо дутори ҳунарманд, созгари хеле ҳам машҳур, созсароши машҳур Шаҳрхуҷанд Ходиров Рауфро мебинем. думбараи ҳофизи халқии Тоҷикистон Ҳикмат Ризоро мебинем, думбараи гуруғлисарои тоҷик ва яке аз намунаҳои дуторҳои корхонаи созтарош собиқ корхонаи армағони шаҳри Душанберо мебинем. ҳамчунин яке аз дуторҳоеро мебинем, ки аз ҷониби қаҳрамони Тоҷикистон Мирзо Турсунзода ба осорхонаи миллӣ ҳадия гардидааст. ва яке аз намунаҳои дутори дигар ин маҳсули ҳунарии писари устои чирадаст усто Ғуломи Ходир, яъне аз ҷониби Саид Исломи усто Ғулом сохта шудааст аз ноҳияи Хобалинг. дигар намуди созҳои мусиқӣ, яъне рубобҳои гуногун ба шумор мераванд, ки дар инҷо якчанд рубобҳои қадима ба маърази тамошо гузошта шуданд. нави аз рубоби қумбирӣ, рубоби қадимаи бадахшонӣ ва чуноне ки қаблан ёдовар шудем, ин рубоб бо номи рубоби қумбирӣ маъмул аст ва аслан рубоби камонӣ аст, ки мо ёдовар шудем аз рубоби камонӣ мансуб ба асри даҳаи ҳулбук. ва яке аз рубобҳое ки бо чунин шакл сохта шудааст, имрӯз дар осорхонаи этнографии Росия маҳфуз аст, ки соли 1914 аз ҷониби мардумшинос Зарубин аз ноҳияи
рӯшон ҷамъоварӣ шуда буд. ва ҳамчунин навъҳои гуногуни рубобҳои бадахшонӣ. дигар навъи рубоб ин бо номи рубоби тоҷикӣ, афғонӣ ва бадахшонӣ маъмул аст ва рубобҳои дигар бо номи рубоби қошғарӣ ё бо ибораи дигар рубоби тоҷикӣ аст ки агар ба тасвироти санги гӯрҳои бадахшон нигарем, чунин тасвироти рубоб хело ҳам зиёд инъикос шудааст ва яъне аз ин бармеояд ки аз қадим дар сарзамини мо ин навъи рубоб хеле ҳам маъмул буд, гарчанде ки бо номи рубоби қошғарӣ маъмул асту дар асри 14 ба гуфти баъзан олимон дар Қошғар такмил дода шуда бо ин ном то имрӯз омада расидааст. рубобе ки дар ин ҷо мебинем аз ҳунарманди Иттиҳоди Шӯравӣ Ҷунубек Муродов мебошад. дар байни мардуми тоҷик аз қадим созҳои мусиқӣ сетору, шаштору, ҳафтору, ноҳтору, ёздаҳтор ва дигар намунаи созҳои торӣ маъмул буданд ки намунаҳои гуногуни онро мо дар ин намоишгоҳ мушоҳида мекунем. илова бар ин қайд менамоям ки якчанд созҳои мусиқӣ махсусан танбур ки яке аз қадимтарин созҳои мусиқии тоҷикон аст, аз устодони мусиқии тоҷик яъне устодони санъат ба намоиш гузошта шуданд. махсусан танбури устоди шашмақом Содирхони Ҳофиз, танбури устоди шашмақом Бобоқул Файзуллоев, чортори Қосимов Ҳошим, падари Одина Ҳошим ва танбури Бой Муҳаммад Ниёзов. ва дар ин ҷо низ яке аз танбурҳо намунаи танбури бадахшонӣ аст. як қисми коллексияи созҳои мусиқии осорхонаи миллиро созҳои такмилӣ ташкил медиҳанд ва ин созҳои такмилӣ ки дар ин ҷо мебинем солҳои 40 барои оркестри созҳои халқи филармонии давлатии Тоҷикистон такмил дода шуда буданд. махсусан ин торе ки мебинед тори хеле ҳам калон дар асоси торҳои маъмулӣ аз ҷониби мусиқишиноси арменагӣ Унивартан такмил дода шудааст ва созҳои мусиқӣ дуторбаст, дутор контрабаст ва ғиҷакбаст низ дар асоси созҳои мусиқии дутор ва ғиҷаки тоҷикӣ такмил дода шуданд ки ҳамчун сарчашма доир ба таҳаввулотҳои созҳои мусиқӣ дар давраи таърих, масалан давраи муосири таърихи тоҷик шаҳодат медиҳанд. созҳои гуногуни торикамонӣ низ дар байни коллексияи мо мавҷуд аст, махсусан ғиҷакҳои гуногун бо номи ғиҷаки мудаввар, яке аз созҳои қадимии тоҷикон, ё бо номи камончарам хеле маъруф ва маъмул аст. ва дигар сози мусиқӣ ғиҷаки чӯбине ки бо як шакли миллӣ сохта шудааст аз ҷониби Ваҳобов Отаҷон Сосароши ноҳияи Нуробод. яке аз навъҳои дигари ғиҷаки тунукигин аст ки инам аз даврҳои каме қадимтар дар байни мардуми мо маъмул буд. қобуз низ сози қадимаи миллӣ аст ва ҳамчунин сози такмилии скрипка ки бо як навъи маҳаллиё гӯем аз ҷониби состароши деҳаи гулободи ноҳияи восеи вилояти Хатлон сохта шудааст. бояд зикр намуд ки дар воқеъ дар даврони истиқлолият ҳунари созгарӣ яъне созтарошии мардуми тоҷик, ҳунармандони тоҷик хеле ҳам ташаккул ёфтааст ва пеш аз ҳама агар мо ба коллексияҳои осорхонавӣ нагирем, намунаҳои гуногуни созҳои мусиқӣ ки дар даврони истиқлолият сохта шуданд ва дар онҳо садҳо рамзҳои миллӣ таҷассум ёфтанд ба намоиш гузошта шуданд. махсусан рубоб бо тасвири нишони ҷумҳурии Тоҷикистон, таблак рубоб, масруд, навъҳои масруд ва ин созҳои мусиқии ҳунарманди чирадасти тоҷик зодаи деҳа андроби ноҳияи Ишкӯшӣ Масайн мебошанд ки созгари машҳур, созтароши машҳур беш аз 50 намуд созҳои мусиқии тоҷикро эҳё кардааст, сохтааст ва бевосита коллексияи нодиро дар осорхонаи миллии Тоҷикистон ҳифзу муаррифӣ карда мешаванд. дигар ҳунарманде ки дар даврони истиқлолият бо тахайюлотҳои эҷодии худ якчанд созҳои мусиқӣ аз қабили сеҷур, чорҷур, шашҷур ва дигар созҳои мусиқиро сохтааст. созтароши ноҳияи Нуробод Ваҳобов Отаҷон мебошад ва ҳунарманд тавонистааст ки тавассути як танаи як чӯби як лухт
чанд адад сози мусиқиро махсусан думбра, ғиҷак, соз ва дигар дутор муттаҳид карда созҳои мусиқии гуногунро созад. ин аз ҳунари баланди ҳамин созгар ё ки созтарош шаҳодат медиҳад. дар масири таърих тоҷикон намунаҳои гуногуни созҳои зарбии хешро доштанд, махсусан доира, даф ва чандбара, яъне чандбара бо номи чиндаул аст, ин сози нақшини месин аст, сафоил ва таблу нағораҳои гуногуни месину гилин. яъне имрӯз рисолати бузурги осорхонаҳо дар он аст ки намунаҳои гуногуни созҳои мусиқӣ ба монанди чандбара ва дигар таблу нағораҳое ки имрӯз дар истифодаи навозандагон ва санъаткорон нестанд ҳифз кунад ва вазифаи имрӯз муҳаққиқон дар он аст ки ҳарчи бештар онҳоро омӯзиш ва муаррифӣ намоянд ва вазифаи дигари ҳунармандон дар он аст ки чунин намунаи созҳои мусиқии миллиро эҳё карда барои истифодаи ҳунармандон пешкаш намоянд. дар намунаҳои гуногуни ҳунарӣ ҳунармандони тоҷик созҳои мусиқӣ инъикос ёфтанд, махсусан дар мусаввараҳо чуноне ки мебинем бо шакли миллӣ, карнайву доира, анъанаи карнайнавозию доиразанӣ аз ҷониби рассоми машҳури тоҷик бахтиёруддинаев инъикос карда шудааст. илова бар ин дар асари дигар духтари чангнавоз ки мансуб ба асрҳои 58 будааст, панҷи кенти қадим кашф гардидааст, дар асар моҳирона тасвир карда шудааст. дар асари дигар, яъне дар ин муҷассама мо чӣ хеле ки мебинем, борбад, яъне борбади марвазӣ асосгузори мусиқии классикии форстоҷик бо сози мусиқии ҳамон руд ё барбати худ таҷассум ёфтааст ё тасвир карда шудааст. ва дар асарҳои намунаҳои кандакорӣ бошад, кандакори хеле ҳам машҳури тоҷик нуриддинов сироҷиддин, яке аз асосгузорони ҳунари кандакории муосири тоҷик, созҳои мусиқиро бо нақшинигорҳои миллӣ, бо симоҳои миллӣ хеле ҳам моҳирона тасвир намудааст. ва воқеан созҳои мусиқӣ муаррифгарии фарҳанги миллии мардуми тоҷик мебошанд. созҳои мусиқӣ садои тамаддуну фарҳанги халқи тоҷик мебошанд ва имрӯз месазад ки мо ҳарчи бештар доир ба омӯзиш ва эҳёи созҳои мусиқии миллиямон саҳмгузор бошем. имрӯз моро зарур аст ки созҳои мусиқӣ ки на танҳо дар осорхонаҳои Тоҷикистон, балки дар дигар осорхонаҳои ҷаҳон, махсусан осорхонаҳои Русия ҳифз карда мешаванд, онҳоро омӯзем ва ҳарчи бештар, ҳарчи ба таври шоистатар муаррифии ҷаҳониён гардонем.